Салому алейкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастен. Ман ҳастам админи канал бо шумо. Ман инҷо як намуд субҳона тайёр мекунам. 6 тухм, сковородка калунда карда истам, 6 тухм, 1 лапша, камтар колбасаро истифода мебарем, 1 стакан шир, сир и помидор. ин субҳона тез тайёр мешавад. Як бор кардам, маззаш бисёр маҳқул шид. Бо вай кардан хоҳиш кардан ки кӯдако ки бо тайёр кун, боз бо тайёр мекунем, тарзи тайёр карданша ба шумо нишон медиҳем. ин субҳонаи морам тайёр шид. Бисёр бамазза и хушхӯр омадагия. Вақте шира қатъи тухм мардалаш карда меридем, дарунаш ранги мегӣ ки турк дора. ҳама хел омадагия. дӯстони азиз, иҷа хонаи ман меҳмон омадагия. Ай рӯҳи дур, як меҳмони оли қадр хела ман жда доштами ёдама. ҳамчун хоҳари наздикам бигем мешавад. чӣ қадр дӯсти наздикам омадагия аз шаҳри Волгоград. духтари амаким хабаргирӣ омадагия мора қатъи фарзандош бо дасти холӣ наёмадай, ҳами хел ба кӯдакора савғот овардай. Ба ҳар се бачаҳома форма, ба духтармам куртаву сатр овардай.
гуфтам ки худон ба мора як падарка ки моро омаде ҳами хел дар ғарибӣ хабар гирифтен. шумо хабар гирифтен ки мисол ки хурсанд шудем да ай дидораш бо ҳами хел падарко хушрӯ фасон овардай. инаи ай бачаи дивмангима курта қати шортикша инаи тасмашай пуштуштака шол. инаи бачаи майдаким да овардай там футболкача қати шортикаш. инаи бачаи калоним да ҳами хел шорти қати футболкаш. ва ҳамаи кӯдакора гирифта оварда дасти холӣ не. даи ғарибӣ як касаи дарат медроя як наздикат ё як хешат хела хурсанд мешавад хела шод мешавад. зиқитам меброя бо ҳамита куртаи дароз ба духтарма оварда. куртаи дароз хушрӯа. ин ҳами хел сатро ин сатрора худаш медухтай. инаи тагош кнопка дора. таги қуртуқаш кнопка дора. инаи поинаш турак дора. дузанда аста кирта медуза амта сатро медуза. и калонаш ай худо инаиша ба духтарма овардай. инаи майда таракша ай духтарма 400 инаминора худаш медуза 400 500 мефурӯша. кадоми дар шаҳри Волгоград боши заказ кунед медуза хеле форату ба кадом материалам боша заказ мегира медуза. инаи хели шапчукое ки ай таи сатр мебанди ина инора 200 медуза. мебинед чӣ хел материал хушрӯ. ман духтарам да сарш кардам хушрӯ сахт такак меқапа муҳода хушрӯа да сар шапчука. анаи доскаи калон намедонам чия ҳозир ҳуиш мекунем мебинем ки чи аст ини доскаи гирди калон. ҳозир каме ҳуиш кунем бибинем чӣ боша калон. рости дар видеоҳом духтаро як ду бор гуфтам чанд бор як ду борам не рости чанд бор гуфтам ки овозат пастай намедонам вақти видеора кӯчат мекунам ё да ҳаяҷон мерафтам чӣ хеле ки овоз пасттар вай мекунам. овози трезаи хона ҳуй овози самолёт айса овози масозози омад наомад. и бафидрон барои ваяе зуолат нукнукни барои ҳавая. скотчқати и дута комплект да як размери калон як размери майда дута комплект. ҳозир кӯҳи кунем скотчаша чӣ хушрӯ барои зуолати нукни дар ин стол тунук мекардем. итари мо ки овардан ина инро истифода мебарем бисёр хушрӯда. иш размери майдатар. размери калон. ина ҳардуша ҳуй кардам. нигоҳ кунед чӣ хел калони хушрӯ барои зуолати нукунӣ бисёр удобна ҳай.
як бор дига хостам ҳамира хушрӯтар нишон дидим сатра барои баъзеда мисолои нофаҳмо мега ҳамитари дар духтарое ки ҳайсадовод сиёнка мекунанд дидагӣ будам. агар ягон вай боша мани кем боша пӯшониш бояд хушрӯтар мебинӣ. ҳай духтарако кадомед ки вай бошен а волгоград бошен ё ки ягон вай почта қатиям ба фигм заказ кунӣ рӯитон мекуна 400 нархошон та медуза хушрӯ хел достони азиз ҳозир меҳмонмона гирифта берун тамошо мебарем иқа ҳамин наздикиёмона тамошош барем қати кӯдако якҷоя ҳозир берун мебироем агар шава камтар ба навор мегирам бифарашидем запускаю крок, который летает. Иса, Мадина. Иҷа ман қатъи як блогер бигем ва навак блогер шудагия многоденни мама қатъи ҳавай вохӯрӣ мекунем ва як-ду дугонаша файруд карда пикник карда дар парк мешинем ва ҳамдигар гӯшнос мешавем ҳамонҷо рафтаистем ҳозир ина мо иҷо омадем расидем ҳозир ҳами хел туно кардесем як-ду апай дига қатъи шинос шидам хел аз шиносоӣ хурсанд шудам бо оянда рафт омад мекунем насиб ҳозир як-ду нафари дигар дорем бояд ҳаваё биёям не бачаи мада колеска шумон биям аҳмадҷон инҷа мо ҳама касав жалакай ҷамъ шудагӣ қатъи кӯдакомон шишта ҳар касмон ҳарчи овардем туно карда хӯрдем хеле чақчақ кардем хурсанд шудем мако мегем ҷамъ кунем бирем хона то мошин меяки бача мана хоб бурда